зани тоҷик соҳиби 4 кӯдакай дар Тоҷикистон шавҳар доштааст. Россия мебиёяд, дар Россия боз шавҳар мекунад. Албатта шумо як беномус ҳастин, як даюс ҳам гем хато намекунем. Маблағ парто мегам ман туда суратҳои фалон ҷо ма нишон метум, ин ҷо ма нишон метум мега рӯй мекардааст ва ин зебосанами худатонро қадру қиматашро ба зери хок яксон мекунед. Ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Бахтиёр Тиҷи. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб, сиҳат, саломат ҳастед. Имрӯз комментарияи бародарон ва хоҳаронро мехонем ва барои ҳамаи шумо якояк бошад ответ медиҳем. Дӯстони азиз, Дима Барабоев чӣ нависондай? Ма комментарияша дар рӯи экран мемонам, шумо метонед бихонед. Нависондай ки шахсе, яъне як зане аз Ҳисор соҳиби 4 кӯдак аст. Бо диққат гӯш кунед бародаро. Зани тоҷик соҳиби 4 кӯдакай дар Тоҷикистон шавҳар доштааст. Россия мебиёяд, дар Россия боз шавҳар мекунад. Яъне ки ҳамин Дима касе ки боши, бародари азиз, ман намедонам рост мегӣ, дурӯғ мегӣ, ҳақиқат дорад ё не. Албатта худат медонию ва ҳамин духтар ва касоне ки аз ҳамин воқеа бохабар ҳастанд. ма хостум ҳаминро ба ҳамаи шумо бирасонам. Агар ҳамин факту далел дошта боша, ҳамин занак на ин ки ин дунёша сӯзондагиай, балки ахиратшам сӯзондагиай ва агар пушаймон шава, Аллоҳи меҳрубон бахшандай гуноҳоша иншоалло мебахшад, дигаи короша накунад. Масалан хел хутон як фикр кунем ки як занаке ки дар Тоҷикистон шу доштааст, 4 та кӯдак доштааст, аз қайди никоҳ ҷудо нашуда, аз суд ҷудо нашуда, Россия омада боз шавҳар мекардааст. Ин дар ақли одамизод тоғри намебояд. Бародарон, хоҳарони азиз, дар ҳамин бора шумоёнам метонед комментария бинависонед ва дар видеои оянда бошад ба шумо ҳатман мехонем. Уфе, безор шудам. Фақат проблема занҳо. Чӣ ба мардакҳои беномус бугӯен ки истифода мебаранд. Яъне ки як видеое кунем ки бигӯен дар мардҳои беномусе ки занҳоро истифода мебаранд, дар кӯча мепартоянд. Албатта мо хеле видео доштем. Якумин видеои мо дар ҳамин мартаба гап задагем ва агар лозим ки шавад Мадинабону, боз мо дар ҳамин мавзӯъ видео мекунем ва боз ҳам мухлиси подписчикони канали Бахтиёр мекунем. Аз шумо танҳо ҳамун як дона лайки бепула бигзоред. Ана умедворам ки 200 дона лайк бигира, видеои оянда да боша, як ҳамин видеои ҷазмиш мегирем барои мардҳое ки беномусӣ мекунанд, ҳаққи занҳоро поймол мекунанд. Дар рав қанчиқои Россия мардоя ба сеҳр гардонда мегирад. Манам як зан. Ҳамин воқеа ба шавҳари ман гирифтор шуд. Кош мебиёд як сухане мегӯд нисбати зани кӯдаки худаш ба гуфтан боварӣ намегирад. Гуфтанда ман як зан шарм медорам. ҳамихе суханора бугӯ мақсад. Бародарони азизи муҳтарами ма, дӯстони азиз ва подписчикони канали Бахтиёр Тиҷи ва касоне ки моро тамошо мекунед, мардҳое ки ду зан дорен, мебиёен аз пеши зани дуюмтон ба пеши зани якумтон, ба пеши фарзандонатон ва писхан мезанен. яъне ки ҳамсари дуюмтона таъриф мекунен, кӯдакотона доду вавайло карда ҳақорат мекунен, дашном мекунен ва зану фарзанди худатонро як нархи як гандум намедонен, яъне ки вабше қадршона намедонен, ҳурмату эҳтиром намекунен. бар зами ин гапҳои қабеҳ гуфта дилҳои инҳоро меранҷонед. ман албатта барои шумо чӣ гуфтаниям?
мардҳое ки албаттара ҳаминтарӣ мекунен, зани якума гирифтен, қатиши як солҳои зиёд зиндагӣ карден ва зани дуюм албаттара чеҳраи нав, одами нав ба шумо мефорад ва шумо бошад имрӯз ҳамсари якумини худатонро ба гапу чап гирифтор мекунену ва ин зебосанами худатонро қадру қиматашро ба зери хок яксон мекунен. ма ба шумо як чӣ мегӯм, ҳамин хел мардҳое ки ҳамин корҳои зишта ба анҷом мерасонен, албатта шумо як беномус ҳастен, як даюс ҳам гем хато намекунем. гапҳои ма грубам бирава, бигзор ба ҳамин хел мардҳо бираса ҳамин гапҳои ма, то ки ҳамин корҳои ифлоси худашонро такрор накунанд. шерои нар, духтаракои нозанин, ҳаматон эҳтиром мекунам ва суханои мара касе ки гунаҳ дора, касе ки ҳамин корҳода шомил аст, ӯ худаш ҳамин гапҳои мара ба худша мекаша, ба худша сахт мераса. касоне ки дар роҳи ҳал, дар роҳи алҳамдулиллоҳ аст, дар роҳи парвардигор ҳақ аст, гапҳои ма сахт намерасаша. пас ту зани дуюма барои кайфу роҳати имрӯзат гирифтагӣ омада зани якумта писханду ханда задаву гапҳои бад мегӣ. ту беномус, тура намедонам худованд хай ризқи рӯзӣ додай, бигзор аз инам зиёда гардона ризқи рӯзита, лек рӯзе мешава ки ҳами и пурсупос дора. бародарони азизи муҳтарам, вақте ки занҳои ду мегирен, аз зани якум ягонгуна фарқиятӣ накунен, ҳамашона як нигоҳубин кунен. пас шумо беҳтарин умматен ва беҳтарин бандаи худованден. зинда бошӣ. ба гапот домло. ҳамин хел насиҳатҳоя бисёртар кунед, не ким дар шароити ҳозира мардҳои тоҷик ин имконията надора. шахрухан вандамов нависондай ки барои духтарои ҳозира замона барои пул шида хонаи худшона вайрон мекунанд, иҷада айби духтарой. яъне ки мо дар видеои пешина дар бораи касе ки ду зан мегира и так дале ҳамтарӣ суҳбат карда будем. инҷа ҳарка комментариёша нависондестай ва ма боша дар инҷа комментариро хонда ответ метиҳам. яъне ки гуфтае ки духтарои ҳозира мега масал аз пулу молу дунё шида мега шавҳар мекунанд, баъд зиндагии худшона клет мекунанд. бигзор худтон як бор фикр кунед ва муқоиса кунед ки ҳамин корҳои шумо тоғрия ё ки не. пас шу мекунӣ, аз шу бе ягон сабаб ҷудо мешӣ, сари қалбта шу мекунӣ, охи ҳамо хонаи падарта бигардамта. ва як нафар нависондай ки саломат бошӣ, ҳақиқата гап задӣ, ҳақиқат талхи бад мешава. дӯстони азиз, албатта ҳақиқата мегем ва ҳақиқат каседа ки талх мераса, бигзор талхии имрӯзара бичаша ва дар оянда ислоҳ шава.